تا فهمیدستم چی کنم سعادت که سعادت که تو سعادت که چی میشه بانگیدی ستارت بکن چی؟ ستارت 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 ستوپ ایکو ستارت زاد ستوپش کشتا چورو подачку кише окей апа заводит книо апа каша хава бародаро ана ҳози магазин дромам я ол гуфт мегирам ассалому алейкум я чиза мегуфтам хушро гӯш кунем баъд баромаданда я рилсам хел дар телефонам тамошо кардам намедонам хола мега ё ака мега ки ҳама қолинота ина ламинат задем дигар ҷазир намешава хонара мебини ба тамоми шароит чай хонара мебини ганда ремон кард як қолинои $1000 қолина ламинат задай ки ҷазир нашава е бародаро мо пагара намедонем чӣ гап мешава як соат пеша намедонем чӣ гап мешава дар ҳами ҷони ғарибтон чизи пеша пушен чизи пеша бихрен е хона када хона 1 миллион сума хонара мебинед талхат мекафам рилсаи пеш ма биромад қолино $1000 мега ки на қолиноро ламинат зидем ки ҷазир нашава хола ё ки катеж месозанд хичон дая барак мераванд дая хонача зиндагӣ мекунанд ужин мекунанд ки хонои нава ҷазир накунем и дунё ду рӯзай бародаро ай ҳама кори безеб медонед чи ай мо ҳама меҳната мекунем ҳама намуди азоба мекашем хона мекунем катеж мекунем не ки дар амо ҳавли як хоначаи майда ки дигар баришта мекунем барои хӯрданмона барои хов карданмона ҳайчи деволо мунҷазир нашава гулакҳо хат накашанд қолино мунҷазир нашава як меҳмон биёяд ҷои тоза биёва бишина мо фақат барои меҳмон зиндагӣ мекунем ё як кас бия бибинау на тоза хидмон бошад дар як хонача дар як барак мехӯрем ҳамонҷа хов мешем ҳамин дунё ду рӯзай бародаро барои хитон зиндагӣ кунем гула хаташ кашиди чӣ гап не миллион ёфти катеш кади аму хатам немиёв як ранг боре ки бо бишакиш барава қолин ҷазир шид мераи мешӯиш кӯна шид бо мераи ятае дига мехарӣ барои аму мо бояд барои хидмон зиндагӣ кунем даном ям аҷонам аму хонаи ман биен мешини даном тонҷон девонаҷа хонаи моай уна додарам да казателства ки хонаи шумо куҷо мия беги қолӣ бина чара би оушаш корне хуб акай ғолиб я савол ида чӣ хел гузаронди гареми агар ҳамин иди 1 миллион сомонит харчӣ мегирифтӣ чӣ корш мекардӣ нафаҳмидам да ҳамин иди 1 миллион сомонит харчӣ ҷамъ мекардӣ чӣ кор мекардӣ 1 миллион чӣ ҷамъ мекам 1 миллион сомон ит харчӣ ҷамъ мекардӣ ит харҷӣ не ит гардакӣ ҷамъ мекам батра бел мехаридам бародаро ассалому алейкум ина пеша ки мегӯм футболкаи нав пачкай худо куна ки ҳамат хуб бошен рӯи ман сӯхта хая мардак бояд сия боша мардак да сафедию сия чӣ дар кор хушругию безебӣ чӣ дар кор чеҳра муҳим нест ахлоқ муҳим аст хулоса бародарои азиз худо куна ки рӯзи хуб дошта бошем баракат дар касб кортон ҳар як қадами зандагитонда худованд баракатон бута